салом бародарону хоҳарон, бо шумо ман мубориз аҳаду. Мушкилие ки рӯзҳои охир дар байни муҳоҷирон мушоҳида намудам, ин ҳангоми интиқоли маблағ дар баъзе нуқтаҳо ба онҳо ҳар гуна чизҳоро пешниҳод мекунанд. дар сурати харидорӣ накардан маблағашонро намефиристанд ё комиссияи хуб меситонанд. маҳз ҳамин сабаб шуд видеои навбатиро барои ҳалли ин мушкилӣ ва чӣ гуна бе комиссия интиқол намудани пулро пешкаш гардонам. агар моро то охир ҳамроҳӣ кунед, албатта огаҳ хоҳед шуд. барномаи залатаи корона интиқоли маблағҳоро аксарият аллакай медонанд, лекин пайдо мешаванд одамоне ки бо ин барнома шинос нестанд ва аз ин сабаб мухтасар оиди барнома маълумот медиҳам. барои ёфтани барнома ба Play Market ё App Store дохил шуда ба сатри поиск лозим мешавад денежные переводи ё залатаи корона навистан. пас аз он ки барномаро ҷустуҷӯ карда пайдо намудед, онро дар телефонатон зеркашӣ яъне установид кунед. ҳангоми ба барнома дохил шудан забонҳо мебарояд, яъне бо кадом забон барномаи залатаи коронаро истифода бурда метавонед. хушбахтона инҷо забони тоҷикӣ низ вуҷуд дорад ки ин албатта имконияти хуб аст барои мо. баъд аз интихоби забон дар саҳифае ки пайдо мешавад лозим аст рақами телефонро нависта тугмаи «Отправить код по SMS»-ро пахш кардан. ба телефон код меояд ки онро дар он ҷо нависта тугмаи «Вайти»-ро пахш кардан лозим аст, яъне дохил шудан. шумо бори интиқоли маблағ накардаед. дар оянда ин ҷо рӯйхат мебарояд. каме пас ҳамаашро мефаҳмонам. «Привести» бо картаи кадом давлат пул равон карданиед интихоб намоед. мо ки дар Русия ҳастем, пахш мекунем Русияро. тариқи залатаи корона имконият ҳаст ба якчанд давлатҳои дунё пул равон кардан. инчунин залатаи корона ба мо имкон медиҳад ки маблағҳоро бе комиссия равон кунем. чӣ хел? агар асъори гирифтани интиқолро мо доллар яъне USD гузорем ва ба Тоҷикистон равон кунем, пас аз мо ягон комиссия гирифта намешавад. агар рубл равон кунем, мисол то 5000 рубл 50 рубл комиссия ситонида мешавад. миқдори маблағ гузоштем ва асъорро доллар интихоб кардем, пас дар поён маблағи пардохтро бо рубл ҳисоб карда нишон медиҳад. инҷо рақами телефони одаме ки пулро мегирад яъне получателро менависем. дар поён бошад насаб, ном ва номи падарро менависем. ба фикрам ба ҳама фаҳмо, яъне фамилия, имя, отчество. касоне ки номи падар дар шиносномаашон надоранд, пас албатта галочкаро гузоштан кифоя. дар давом дар ин саҳифа ному насаб ва рақами телефони худро менависед. дафъаҳои оянда маълумотҳо ба таври автоматикӣ мебарояд. дар саҳифаи навбатӣ лозим аст ҳамаи маълумотҳоро ки ворид кардаед тафтиш кардан. таҳрир карданро яъне редактировадро пахш карда ислоҳот дохил намудан мумкин аст. дар саҳифаи нав бошад аз мо илова кардани корти бонкӣ талаб карда мешавад. инҷо рақами корт, дар поён муҳлати амал яъне сурок действия ва пардохтанро пахш мекунед. дар ёд гиред ки корти шумо бояд ба рақами телефонатон пайваст бошад ва ба он код меояд. кодро чинед ва пардохтро ба анҷом расонед. маблағи мо фиристода шуд. барои гирифтани маблағ ташкил меёбад ва ба гиранда меравад. ё метавонед нишонаро пахш карда ҳамон лаҳза рақами интиқол онро ба воситаи мессенҷерҳо ба гиранда равон кунед. дар барномаи залатаи корона як функсияе ҳаст ки кори моро хеле осон мекунад. агар бори дуюм ба ин одам пул равон карданӣ шудед, ҳамаи маълумотҳоро аз нав навистан лозим нест. дар болои номаш як бор пахш кунед ва такрор карданро зер кунед. агар миқдори пулро ё асъорро иваз карданӣ бошед, пас сатри маблағи интиқол ё асъорро пахш кунед ва ба онҳо дигаргунӣ ворид карда метавонед пеш аз фиристодани интиқол. аз дохили барнома нуқтаҳои хизматрасонии қулайро ҷустуҷӯ намуда метавонед. мумкин аст ҳатто бе шабакаи интернет ин маълумотҳоро дастрас кардан. фикрҳои худро оиди фиристодани интиқоли маблағ аз барнома ки хеле қулай ва осон аст гузоред. агар савол ё мушкилие пайдо шуд, метавонед аз ин ҷо ҷавоб пайдо кунед ё ба хадамоти дастгирӣ муроҷиат намоед. онҳо дар давоми 24 соат шабонарӯзӣ дар алоқа ҳастанд.